Модели нав, модели арзон дар байни моделҳои нави Redmi. Redmi 14C ки телефон компанияи Redmi аввал телефонҳои арзонашон мебурад, баъд мисол оста-оста баланд шидан мекунад. Телефони Redmi 14C бошад, ин телефон так 3 намуд 4 намуд цвет мешавад, сиёҳ, фиолетовӣ, кабуд ва свети сабз мешавад ки 668 размери экранаш мешавад, стилни дизайн дорад, 50 мегапиксел камера, 5160 мач батарейкаш мешавад ва 33 ватта 23 зарядка поддержка мекунад. Дар дарони комплектатсияш боша ҳама чиз дорад, дига ҳечи намехоҳад. Разрешение пленка, чихол ва кабел блок скрипка ҳама чиз дорад. Агар шумо телефон маъқул шида боша, дар комментария менависен ё ки лайк мемонен. Агар ки заказ кардан хоҳен, дар рақами болои экрандагӣ дар WhatsApp менависен ё ки занг мезанен ва операторро ба шумо оперативни ҷавоб хоҳанд дод.